Салом, бинандагони азиз. Барномаи Ахбори Озодӣ аст тақдиматон. Ман Абдулло Ашруф ҳастам дар хидмати шумо. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи хабарии имрӯз, панҷшанбе, 16 январ. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ ба сабти номи номзадҳои мустақил шурӯъ кард, вале 70 номзад аз 7 ҳизби сиёсӣ аллакай номнавис шудаанд. Ин ҳама тавассути рӯйхати ҳизбие ки пешниҳод, рӯйхатҳои ҳизбие ки дар анҷуманҳои худ пешниҳод кардагӣ ҳастанд. Дидбони ҳуқуқи башар аз таъқиби дигар андешон ва қатъи аккредитатсияи хабарнигорон дар Тоҷикистон ибрози нигаронӣ кард. Як қарори вазорати нақлиёт ҳудуди 1000 нафар таксиронҳоро дар Душанбе дар ростои бекорӣ қарор медиҳад. Мақомот мегӯянд, бехатарии мусофирон авлотар аст. Сини соли воситаҳои нақлиёт аз 5 сол зиёд набошад. Ин ҳам пеш аз ҳама барои чӣ равона карда шуд? Барои умуман таъмини бехатарии ҳаракат дар пойтахти азизам. Сабти номи номзадҳои ҳизбҳои сиёсӣ ба интихоботи вакилони парлумон дар Тоҷикистон ба поён расид. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон рӯзи 16 январ эълон кард, ки 7 ҳизби сиёсии расмӣ 70 нафар номзадҳои худро сабти ном карданд. Аз ҳама бештар ҳизби ҳокими Халқи Демократӣ номзадҳои худро ба интихобот пешбарӣ кардааст. Интихоботи парлумонии Тоҷикистон рӯзи 1 марти имсол баргузор мешавад. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ. 70 номзад аз 7 ҳизби сиёсии Тоҷикистон барои сабти ном ва ширкат дар интихоботи парлумонии 1 марти соли ҷорӣ пешниҳод шудаанд. Намояндагони аҳзоби сиёсии кишвар аз 5 то 28 номзад барои ширкат дар интихобот пешбарӣ кардаанд, ки миёни онҳо аз ҳама бештар намояндаҳои ҳизби ҳокими Халқи Демократӣ мебошанд. Ин ҳама тавассути рӯйхати ҳизбие ки пешниҳод, рӯйхатҳои ҳизбие ки дар анҷуманҳои худ пешниҳод кардагӣ ҳастанд. Рӯйхатҳое ки аз ҳавзаҳои якмандатаи интихоботӣ пешниҳод мешаванд, азбаски дирӯз вақт вай шуд, ҷамъбаст шуд, дирӯз рӯзи 15-ум, рӯзи охирон буд. Аз ҳамин сабабам имрӯз вақт мо ҷамъбаст мекунем ва иловатан вобаста ба ҳамаи он номзадҳое ки вай пешбарӣ шудаанд, баъд иловатан ба шумо хабар медиҳем. Ба гуфтаи хонум Хидирзода, дар интихоботи навбатии номзадӣ шумораи қабули таваҷҷӯҳи занон пешниҳод шудаанд. 32,4% номзадҳои пешниҳодшуда аз рӯйхати ҳизби занон будаанд. Имрӯз дар ҳудуди ҷумҳурӣ худи 5 ҳавзаи бисёрмандатаи интихоботӣ оид ба интихоботи узви Маҷлиси Миллӣ, 41 ҳавзаи якмандатаи интихоботӣ оид ба интихоботи вакили Маҷлиси намояндагон, ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ оид ба интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагон ва 3410 участкаи интихоботӣ оид ба интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагон аллакай ташкил карда шудаанд. Бино ба иттилои Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ, дар хориҷи кишвар дар назди 30 сафоратхона ва консулгариҳои Тоҷикистон 39 нуқтаи интихоботӣ ташкил шудааст. Интизор меравад, раванди интихоботи парлумонии Тоҷикистонро ҳудуди 500 нозири хориҷӣ назорат кунанд. Мунтақидон мегӯянд, ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон бо истифода аз фишангҳои давлатӣ номзадҳояшро ба таври сунъӣ метавонад пирӯз эълон кунад, назаре ки онро вакилон аз ҳизби ҳоким дар парлумон қабул надоранд. Дар шаҳру ноҳияҳои кишвар овезаҳо бо шиёру навиштаҷотҳои мухталиф аз фазои пеш аз интихоботӣ дарак медиҳад. Аммо таҳлилгарон бар ин боваранд, ки фазои пеш аз интихоботӣ дар кишвар пуррақобат нест ва аз ҳоло мешавад натиҷаҳоро тахмин кард. Як созмони мӯътабари ҳомии ҳуқуқ гуфт, вазъи муроати ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон дар соли 2019 аз гузашта ҳам бадтар шудааст. Дидбони ҳуқуқи башар, ки дар шаҳри Ню-Йорк қароргоҳ дорад, рӯзи 14 январ дар гузориши солонааш гуфт, ки мақомоти Тоҷикистон мисли солҳои гузашта ба саркӯби мунтақидон, озору азияти мухолифон ва рӯзноманигорон идома доданд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар нигоҳе дошт ба ин гузориши тӯлонӣ ва қабл аз барнома нахуст аз ӯ пурсидам, ки дидбони ҳуқуқи башар бо кадом далел гуфтааст, ки вазъ дар Тоҷикистон назар ба гузашта ҳам бадтар шудааст. Дидбони ҳуқуқи башар мисол меорад, ки мақомоти Тоҷикистон озодии баён ва озодии динро маҳдуд карданд ва намегузоранд, ки хабарнигорони тоҷик озодона бинависанд ва мушкилотро баён кунанд. Мақомот ба ҳаққи мардум барои озодии эътиқод ва дин эҳтиром намегузоранд ва монеи кори созмонҳои ғайриҳукуматӣ мешаванд. Дидбони ҳуқуқи башар мегӯяд, раиси ҷумҳури Тоҷикистон аз мардум борҳо хостааст аз пӯшидани ҳиҷоб ва гузоштани риш худдорӣ кунанд ва маъмурони амниятӣ ва полис дасти кам 13 000 нафарро водор карданд ришҳои худро битарошанд. Айни замон бояд гуфт, ки мақомоти Тоҷикистон пайваста дар вокуниш ба ин танқидҳо гуфтанд, бар асоси таъҳудоти байналмилалии худ дар бораи ҳуқуқи инсон масъулона рафтор мекунанд. Дидбони ҳуқуқи башар ҳамчунин гуфтааст, исёнҳои хунин дар зиндонҳои Хуҷанд ва Ваҳдат, ки 50 кушта бар ҷой гузошт, ба сабаби бадрафторӣ бо маҳбусон ё шиканҷа шудани онҳо будааст. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ошӯбҳо кори дасти ҷангҷӯни гурӯҳи Давлати Исломӣ буд, ки онҳо ба солҳои тӯлонии зиндон маҳкум шуданд. Як бахши бузурги гузориш дар бораи Тоҷикистон роҷеъ ба таъқиб ва озори мухолифони давлат аст. Дар он омадааст, ки давлати Тоҷикистон ба мухолифони зиндониаш бадрафторӣ мекунад ва нисбати онҳо шиканҷаро раво мебинад. Ҳукумат ҳамчунин барои озор ва азияти хешовандони мухолифон, аз ҷумла аъзои ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ, танқид шудааст. Воқеан, Тоҳир, дар бораи озодии баён ҳам дар Тоҷикистон гуфтед. Оё дар мавриди аккредитатсия нагирифтани хабарнигорон ва масдуд шудани сомонаҳои расонаҳо дар ин гузориш чизе гуфта шудааст? Бале, Абдулло, дар гузориш аз ҷумла доир ба маҳрум кардани хабарнигорони Радиои Озодӣ аз ҳаққи кор дар Тоҷикистон сухан рафтааст. Дар он омадааст, мақомот ба такрор дастрасӣ ба расонаҳои хабарӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ ба мисли Ютуб, Фейсбук ва Радиои Озодиро қатъ мекунанд. Дар гузориш ҳамчунин гуфта шудааст, ки Радиои Озодӣ аз моҳи октябр зери фишори зиёд қарор гирифт, чун Вазорати умури хориҷаи Тоҷикистон иҷозаи кори 18 хабарнигор ва корманди онро тамдид накард, ҳарчанд баъдан 7 ҳамкори мо иҷозаи корро гирифтанд. Дидбони ҳуқуқи башар ҳамчунин аз бастани вебсайти хабаргузории Азия Плюс ёдовар шудааст, ки аз моҳи августи соли 2019 бинобар дасткории нишонии вебсайти он дастрасӣ ба вебсайт дар саросари ҷаҳон имконнопазир шуд. Дар гузориш гуфтанд, беш аз 25 хабарнигори тоҷик дар чанд соли гузашта маҷбур шуданд Тоҷикистонро тарк кунанд ва дар хориҷ зиндагӣ кунанд. Ба қавли муаллифони гузориш, ба хабарнигорони тоҷик пайваста ҳамла сурат мегирад ва ба Анҷумани миллии расонаҳои мустақили Тоҷикистон ҳар моҳ на камтар аз 10 гузориш дар бораи таҳдид ба хабарнигорон ва ё маҳдуд кардани дастрасии онҳо ба иттилоъ мерасад. Ташаккур ба ҳамкорам Тоҳири Сафар, ки дар мавриди нуктаҳои муҳими гузориши тозаи Дидбони ҳуқуқи башар суҳбат кард. Шакли комили ин гузоришро дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org метавонед пайдо кунед. Хотирнишон мекунам, ки то ин лаҳза ҳамчунон мо дар бораи натиҷагирии Комиссияи марказии интихобот аз марҳилаи ҳозираи маъракаи сиёсӣ гуфта гузаштем. Вазорати нақлиёти Тоҷикистон қарор кардааст, ки мошинҳои истеҳсолашон пештар аз соли 2014 минбаъд ҳаққи таксиронӣ дар шаҳри Душанберо надоранд. Ҳадаф аз ин тасмим таъмини бехатарии мусофиркашонӣ дар ҷодаҳои пойтахт гуфта мешавад. Бинобар арзёбии ширкатҳои таксӣ, бо иҷрои ин қарор ҳудуди 1000 нафар ронандагон бекор мемонанд. Бархе аз ин ронандагон муҳоҷироне ҳастанд, ки аз Русияву ихроҷ шудаву ба таксиронӣ машғул буданд, вале акнун дубора бекор мемонанд. Сарвинози Рӯҳулло мавзӯъро идома медиҳад. Аҳмад ронандаи таксӣ аст ва мусофиркашӣ мекунад. Мегӯяд, мошинашро аз як ширкат иҷора гирифтааст. Барои пардохти пули мошину ҳамзамон таъмини оилаи калонаш ӯ маҷбур аст беистироҳат кор кунад. Хабари манъи ҳаракати мошинҳои истеҳсолашон то соли 2014 ӯро нороҳат кардааст. Метарсад, ки аз ягона манбаи даромад маҳрум мешавад. 60% ҳамин мошиное ки таксӣ ҳастанд, солҳои кӯҳна ҳастанд. Ҳамино мошини иҷора гирифтаи Аҳмад соли 2007 истеҳсол шудааст, вале тибқи як дастури Вазорати нақлиёт ва ҳукумати шаҳри Душанбе аз ин ба баъд танҳо мошинҳои ҳаққи таксиронӣ доранд, ки пас аз соли 2014 истеҳсол шудаанд. Кор нест, ҳамин мардум ай бекоришон ҳаминҷо омада. Дар раёсати нақлиёти шаҳрдорӣ гуфтанд, аллакай ширкатҳои таксиронӣ дар Душанбе ба тоза кардани сафи худ аз мошинҳои кӯҳна шурӯъ кардаанд. Мақомот мегӯянд, ки феълан дар хиёбонҳои шаҳр беш аз 2300 такси мусофиркашӣ мекунанд, ки беш аз 1000 тои он ба қоидаҳои нав мутобиқ нестанд. Қоидаҳои таъмини бехатар ҳаракат дар роҳ тағйири илова ворид карда шуд, ки дар он омада буд, ки синни соли воситаҳои нақлиёт аз 5 сол зиёд набошад. Ин ҳам пеш аз ҳама барои чӣ равона карда шуд? Барои умуман таъмини бехатари ҳаракат Дар пойтахти азизамон ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба шаҳрвандони азизамон. Коршиносон мегӯянд, хизматрасонӣ бояд беҳтар шавад, аммо на аз роҳи расонидани зарар ба кормандони ин соҳа. Иқтисоддонҳо бар ин назар ҳастанд, ки бояд соҳибони мошин ё ронандаҳо аз ин қоидаи нав ҳадди ақал як соли пеш огаҳ карда мешуданд, то корашонро барномарезӣ ва ё аз пайи дарёфти кори дигаре мешуданд. Аммо дар раёсати нақлиёт мегӯянд, ронандаҳо бекор намемонанд ва барои онҳо бигзор бо маблағи камтар, аммо ҷои кор пайдо хоҳанд кард. Филми аниматсионии коргардони зодаи Тоҷикистон Дарья Кашеева ба феҳрасти номзадҳои ҷоизаи Оскар дар бахши филмҳои хурдҳаҷми тасвирӣ ворид шуд. Дар ин бора маъмурияти Академияи синамои Амрико хабар дод. Ин хонум дар 4-солагӣ аз Тоҷикистон ба Русия ва баъдан ба Чехия кӯчида, ҳоло дар ин ҷо ба сар мебарад. Филми ӯ бо номи «Духтар» қабл аз роҳ ёфтан ба озмуни бонуфузи Оскар дар сабқати Student Academy Awards, ки онро Оскари донишҷӯён низ меноманд, ҷои аввалро сазовор шуд. Ҳамкорам Хиромон Бақозода бо филмсоз Дарья Кашеева дар шаҳри Прага суҳбат орост ва ҳол онро бо ҳам мебинем. Номзадӣ ба ҷоиза муборак! Чӣ эҳсосе доред? Что вы ощущаете? Ҳамин ҳоло хеле серташвиш шудем. Бо эълони номзадӣ ба ҷоиза мусоҳибаҳои зиёд додан лозим. Ҳафтаи оянда барои чанд рӯз ба озмуни Санденс меравем. Он ҷо ҳам ин филми ман дар озмун иштирок мекунад. Санденс чист? Ин ҷашнвораи калонтарини филмҳои мустақил дар Амрико аст. Ин як дастоварди бузург аст, ки филмро ба ин озмун қабул карданд. Бояд ин корҳоро ҳам танзим кунем ва баъдан баргашта баъди 2 рӯзаш ба Оскар равем. Яъне шумо ба маросими ҷоизасупорӣ меравед? Ҳала ҳоло баррасӣ мешавад. Ҳама чиз аз он бастагӣ дорад, ки мо аз ин ҷо ҳузури чанд нафарро таъмин карда метавонем. Дар филми «Духтар» шумо гӯё як қиссаи хеле соддаро нақл мекунед. Чандон печидаву мушкил нест, чун ҳоло филмҳои аниматсионӣ ҳам хеле пурмоҷаро шуданд. Дар дохилаш детектив доранд, ҷангу куштор ҳам ҳаст. Вале ба назари ман чунин намуд, ки филми шуморо ба он хотир пазируфтанд, ки он аз самимиятҳои инсонӣ баҳс мекунад. Шояд ҳамин самимият дар ҳунари замонавӣ кам шудааст. Ман дар ҷое хондам, ки шумо инро 3 сол таҳия кардед. Филм аз назари фаннӣ чӣ гуна сохта шудааст? Оё лухтакҳоро ҳам дастӣ сохтед? Мо бо дӯстон тамошо кардем, бархе гуфтанд, ки инҷо шеваи папье-маше ба кор бурда шудааст. Шояд ҳам норасоии самимият бошад, вале аз суҳбат бо тамошобинону мунаққидон дар кишварҳои гуногун шунидам, ки филмро ба хотири арзишҳои оилавиаш дарк карданд. Чаро ҳифзи равобити хуби миёни фарзандону волидон муҳим аст? Чаро масъалаи бахшидани гуноҳ муҳим аст? Аз ин назар филм бисёр фарогир аст. Дар баробари худи қисса тарзи тақдими он, яъне забони синамои он муҳим аст. Ин филм монанд ба филми ҳуҷҷатӣ аст. Вақте тавассути баёни ҳодисаҳо наздик ба воқеият тамошобин ғарқи ҳодисаҳо мешавад. Ман гоҳҳо аз камераи дастӣ ҳам истифода кардам, то ки монанд ба филми ҳуҷҷатӣ шавад. Яъне ҳамаи инҳо дар маҷмӯъ як қиссаро баён карданд. Президенти Русия Владимир Путин номзадии раиси хадамоти федералии андоз Михаил Мишустинро ба мақоми раиси ҳукумати нави ин кишвар ба Думаи давлатӣ пешниҳод кард. Мишустини 53-сола аз соли 2010 ба ин сӯ раиси хадамоти федералии андози Русия аст. Ӯ дар гузашта дар бахши сармоягузорӣ кор карда, як муддат муовини вазир оид ба андоз ва ҷамъоварии он буд. Ҳукумати Русия 15 январ баъди паёми Путин ба Шӯрои федералӣ ба истеъфо рафт. Путин дар паёмаш тағйиру иловаҳо ба конститутсияи Русияро пешниҳод кард, ки низоми сиёсии ин кишварро куллан тағйир хоҳад дод. Бинандаи арҷманд, вақти барномаи мо инҷо ба поён расид. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳза бо мо будед. Ахбори аз ин бештарро дар сомонаи радиои Озодӣ cw.ozodi.org бихонед ва дар саҳифаи Озодӣ видео бубинед. Фардо субҳ шуморо дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои тоза мунтазирем. То он дам худоҳофиз.